یک مرکز مطالعات اسلامی در уммон Эмомалӣ Раҳмон раиси ҷумҳур ва Саидмукаррам Абдулқодирзода раиси шӯрои уламои Тоҷикистонро дигарбора дар феҳрасти 500 мусулмони бонуфузи ҷаҳон ҷой додааст. феҳраст аз соли 2009 ба ин тараф омода мешавад ва бори чаҳорум аст ки Эмомалӣ Раҳмонро ба он ворид мекунанд. Таҳиягарони феҳраст мегӯянд Эмомалӣ Раҳмон аз соли 1994 раҳбари давлати Тоҷикистон аст ва фаризаи ҳаҷ анҷом додааст ва тарафдори ҳифзи арзишҳои таърихиву фарҳангии тоҷикон мебошад. муаллифон аз он идовар шуданд ки Эмомалӣ Раҳмон соли 2007 насабашро тағйир дод ва аз он суффикси славянӣ овро бардошт. Саидмукаррам Абдулқодирзода бори дуввум аст ки ба ин феҳраст шомил мешавад. дар ин феҳраст омода аст ки Абдулқодирзода муфтии мусулмонон дар Тоҷикистон аст ки мардумаш пайрави мазҳаби ҳанафия ҳастанд ва дар кишвар ҷараёни нақшбандия яке аз шохҳои тасаввуф рушд мекунад. муҳаққиқони маркази пажӯҳишии арабӣ дар ҳоли Эмомалӣ Раҳмонро ба феҳрасти 500 мусулмони бонуфузи ҷаҳон шомил карданд ки давлати Тоҷикистон пайваста барои нақси ҳуқуқи мазҳабии мардум танқид мешавад. вазорати умури хориҷии амрико ҳам моҳи августи имсол ҳукумати Тоҷикистонро танқид кард ки монеи иҷрои фаризаҳои мазҳабӣ мешавад. дар гузориш омадааст ки ҳукумат бо баҳонаи мубориза бо ифротгароӣ маъракаи мубориза бо ҳиҷобпӯширо ба роҳ мемонад ки хилофи қонунҳои худи кишвар аст. мақомот мегӯянд ки касеро маҷбур намекунанд ки ҳиҷоб напӯшанд, балки ба онҳо тавсия медиҳанд ки ба арзишҳои фарҳанги миллӣ эҳтиром гузоранд. солҳост ки дар масҷидҳо камераҳои назоратӣ насб кардаанд ва афроди то 18 сола ҳақ надоранд барои ибодат ба масҷид бираванд. айни замон фаъолияти чанд равияи дини масеҳӣ дар кишвар мамнӯъ шудааст ва чанде пеш як ҷавони насронӣ ки бо назардошти эътиқоди мазҳабиаш аз пӯшидани либоси низомӣ сарпечӣ кардааст дар вилояти Хатлон ба зиндон маҳкум шуд. дар феҳрасти 500 мусулмони бонуфузи ҷаҳон ҳамчунин Қурбонгулӣ Бердимуҳаммадов раиси ҷумҳури Туркманистон ва Рамазон Қодиров раҳбари ҷумҳурии Чеченистони Русияро ҳам шомил карданд.